чрда апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мавзеи дашти қозии шаҳри панҷакент фермаи чорвопарвариро мавриди истифода қарор доданд фермаи чорвопарварӣ аз тарафи соҳибкори ватанӣ масрур савриев бунёд карда шуда дар он садсар чорво парвариш карда мешавад ки барои истеҳсоли гӯшт пешбинӣ шудааст бо таъсиси фирмаи мазкур 15 сокини маҳаллӣ аз ҷумла занону бонувони хонашин бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардидан ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки пас аз парвариши се шашмоҳа аллакай чорво барои забҳ омода шуда гӯшти хушсифат истеҳсол мешавад ва барои таъмини фаровонии ин навъи маҳсулот бо нархи нисбатан арзон ба бозорҳои шаҳрҳои панҷакенд хуҷанд душанбе ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ ба фурӯш бароварда мешавад иқтидори истеҳсолии фермаи чорвопарварӣ дар як сол то шас тона гӯшти хушсифат мебошад зимни шиносои президенти ҷумрии ито муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъсиси фирмаи чорвопарвариро дар шароити афзудани талаботи аҳолӣ ба маҳсулоти гӯштӣ муҳим арзёбӣ карда ба соҳибкори маҳаллӣ барои бунёди иншооти аграрию саноатӣ дар шаҳри панҷакент изҳори сипос намуданд ва барои боз ҳам рушд додани соҳаи чорвопарварӣ ба масъулон маслиҳату тавсияҳои судманд доданд қобили таъкид аст ки дар фирмаи мазкур чорвои калони зоти сиёҳало ки аз федератсияи русия ворид гардидааст нигоҳбин карда мешавад ин зоти чорво барои истеҳсоли гӯшт мувофиқ буда тибқи баҳогузории мутахассисон дар давоми шаш моҳи парвариш аз сесадпанҷоҳ то чрсад кигам вазн мегирад дар баробари нигоҳбини чорвои зоти сиёҳало дар ин ферма инчунин парвариши зодҳои маҳаллӣ ба роҳ монда шудааст масоҳати фермаи мазкур сифр аз сад ҳафтоду се гектар аст ва барои парвариши чорвои гӯштӣ биноҳои алоҳида ва ёрирасон сохта шуда дар онҳо бо риёияи меъёрҳои соҳаи чорвопарварӣ шароит фароҳам гардидааст ҳамасола дар вилоят даҳ дувоздаҳ фермаҳои калону хурд таъсис дода шудааст имрӯз барои садсар саршумори чоризот дар шаҳри панҷакин дар деҳаи дашти қозии ҷамоати деҳоти ёри фермаи хурд таъсис дода шудааст ҳадафи асоси ин аз ониборат ноштааси таъмин намудани аоиқвоӣ муала кардмебошад ин аз он шаҳодат медиҳад ки ҳамасола бо дастгирии бевосита пешвои маъзуми миллат ҷаноби оли мутаамэмомалӣ рамон барои таъмин намудани атозиқаворӣ дар шаҳру нои илоят фермаои чрвопарварӣ корхонаҳои парандапарварӣ хоҷагиҳои моипарварӣ таъсис дода шуддааст мо тасмим гирифтем ки имсол то охири сол зиёда аз даҳ фирмаҳои хурду калон дар вилоят таъсис дода барои таъмин намудани атиозиқавори мамлакат ҳисси худро гузорем барои гузарондани корҳои зодпарварӣ ва баландбардоштани маҳсулнокии чорво дар фирма парвариши буқаҳои зотӣ низ ба роҳ монда шудааст ки ба шароити иқлими маҳал мутобиқ мебошад хӯроки дурушду ширадори чорво аз қабили юнучқа ҷуворимакка ва дигар намуди зироати хӯроки чорво дар заминҳои назди хоҷагиҳои ҳудуди мавзеи дашти қозӣ кишту ҷамъоварӣ шуда захира мегардад зимни суҳбати самимӣ чорвопарварон ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати рушди бахши чорвопарварӣ изҳори сипос карда иброз доштанд ки минбаъд низ талош менамоянд дар афзоиши саршумори чорво ва таъмини аҳолӣ бо гӯшти фалосифат саҳмгузор бошанд бо мақсади сабзу хуррам нигоҳ доштани ҳудуди иншоот корҳои ободонӣ анҷом ёфта ба масофаи 400 метр роҳ то фермаи чорвопарварӣ мунфарж карда шудааст